соли 2025 барои варзишгарони Федератсияи Гӯштин соли хеле пурсамар маҳсуб меёбад. Дастпарварони ин федератсия дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муваффақ шуда ҳамагӣ 32 медал ба даст оварданд. ба ифтихори пирӯзии онҳо 11 маротиба дар сатҳи ҷаҳонӣ суруди миллии Тоҷикистон садо дод. Дар ҷаласаи ҷамъбастии солона роҳбарияти федератсия як қатор варзишгарони гӯштини тарзи озод ва юнонии румиро, ки соли сипаришударо бо натиҷаҳои назаррас ҷамъбаст намуданд, бо ифтихорномаҳо ва мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ карданд. паҳлавонони тоҷик дар намуди гӯштини тарзи озод ва юнону римӣ соли 2025-ро бо дастовардҳои арзанда сипарӣ намуданд. махсусан варзишгарони риштаи мазкур дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасону ҷавонон бо 2 медали биринҷӣ, бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил 5 медал, аз ҷумла 1 нуқра ва 4 биринҷӣ, ва дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ бошад 1 медали нуқраро ба хазинаи варзиши кишвар ворид намуданд. дар маҷмӯъ дар соли 2025 барои Федератсияи Гӯштини ҷумҳурӣ дар риштаи тарзи озод ва юнону римӣ соли муваффақиятҳо ва дастовардҳои назаррас ба ҳисоб меравад. паҳлавонони мо дар майдонҳои байналмилалӣ ҳузури дурахшон доштанд ва дар умум тавонистанд 32 медал, аз ҷумла 11 тилло, 9 нуқра ва 12 биринҷиро соҳиб гарданд. ин нишондиҳандаҳо далели он мебошад, ки масъулини соҳа барои пешрафти ин намуди варзиш барномарезиҳои дурустро ба роҳ мондаанд. бояд гуфт, дар шаҳри Душанбе чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини тарзи озод ва юнону римӣ байни калонсолон низ рӯзҳои 13 ва 14 декабр баргузор гардид. ин мусобиқаи муҳими варзишӣ бо иштироки беҳтарин паҳлавонони кишвар роҳандозӣ шуда ба яке аз рӯйдодҳои муҳими тақвими варзишии ҷумҳурӣ табдил ёфт. ба ин восита масъулини соҳа беҳтаринҳоро интихоб гардонида барои сафарбар кардани онҳо ба чемпионатҳои осиёиву ҷаҳонӣ дар соли 2026 омода менамоянд. дар ҷаласаи ҷамъбастии солона роҳбарияти Федератсияи Гӯштини тарзи озод ва юнону римӣ Машрафзода Ҷамшед Хол аз дастовардҳои варзишгарони ин намудҳо изҳори хушҳолӣ намуда, аз ҷумла баён дошт, ки 19 варзишгари федератсия барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидааст, ки ин натиҷаи таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти давлат ба варзишу варзишгарон мебошад. ман ҷоизадори чемпионати ҷаҳон мебошам ва чемпиони Осиё мебошам ва соли 2025 ба ман соли беҳтарин буд ва кӯшиш мекунем, ки дар соли оянда чемпиони ҷаҳон шавем ва дар чемпионати ва дар бозиҳои олимпӣ ҷои аввалро гирем. соли 2025 барои ман соли хеле хуб буд, ки дар ин сол тавонистам медали аввалин медали чемпионати ҷаҳони худро ба даст биёрам. барои ман хеле соли хуб, соли беҳтарин хотирмон буд. мо хеле аз федератсияи Тоҷикистон миннатдор ҳастем, розӣ ҳастем, ки ба мо хеле аҳамият медиҳанд, хеле моро дастгирӣ мекунанд. мо саи кӯшиши худро мекунем, ки дар соли 2026 тавонем медали тиллои чемпионати ҷаҳон ва чемпионати Осиё то медали олимпиадаро ба даст биёрем. дар охири ҳамоиш ба варзишгароне, ки тӯли сол дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба таври шоиста Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд, аз ҷониби роҳбарият қадрдонӣ гардиданд.